салом салом додаракону хоҳаракони азиз, падару модарон, бибиҳову бобоҳо ва умуман ҳама нафароне ки барномаҳои телевизиони Баҳолистонро пайваста тамошо мекунанду мехоҳанд ҳамеша солим бимонанд. Албатта боз дар ҳамин вақту соат манзури шумост барномаи писандидаатон ва барномаи хеле муфид дар меҳмонии витаминҳо ва мо чун ҳар вақта дар ин барнома мекӯшем то шуморо бо сохти ҷисми инсоншинос намуда доир ба беҳдошти саломатӣ тавсияҳо диҳем ва додаракону хоҳаракони азиз, мавзӯи барномаи имрӯзаи мо хеле ҷолиб хоҳанд буд, зеро дар баррасӣ намудани ин мавзӯъ ба ман дӯстраякони зираку кунҷкоб ки ба мисли шумо мехоҳанд ҳамеша солим бошанд кӯмак мерасонанд. Ин дӯстраякон тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 121 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе мебошанд ва биёед бо онҳо аз наздик шинос мешавем. Салом бачаҳо. Салом. Хуб биёед шинос мешавем. Номи ман Фараҳноз, номи шумо чӣ? Абумуслим. Абумуслим, шумо чанд солаед? 5 сола. 5 сола, хеле писараки калон. Номи шумо чӣ? Нушин. Нушинҷон, шумо 6 сола? Офарин. Номи шумо? Нома Довуд. Довудҷон, шумо чанд солаед? 6 сола. 6 сола, ҳа? Офарин. Номи шумо? Нома Абдулло. Абдулло, беҳтарин. Абдуллоҷон чанд солаед? 6 сола. 6. 6 сола, ҳа? 6 сола, хеле хуб. Номи шумо? Номи ман Ёсин. Ёсинҷон, шумо ҳам 6 сола? Беҳтарин аст. Хуб, номи маро ҳамаатон медонед, ҳа? Номи ман Фараҳноз ва хуб бачаҳо, тавре ки ба ҳамагон маълум аст, яке аз масъалаҳои муҳими рӯзгори инсоният ки рукни асосии ҳаёт мебошад, истифода намудани ғизои солим ва тарзи дуруст истеъмол намудани он ба шумор меравад. Мо низ имрӯз қарор дорем то дар ин масъала як суҳбате дошта бошем бо ҳамроҳи шумо ва ба бинандагони азиз низ тавсияҳои хуб диҳем ва барои ин кор ба мо албатта духтурхола низ кӯмак мерасонанд. Мехоҳед донед ки мавзӯи барномаи имрӯзаи мо чист? Гӯям ба шумо? хуб бачаҳо, бинандагони азиз, мавзӯи барномаи имрӯзаи мо пурхӯрӣ ва оқибатҳои он мебошад ки аксарияти мо ин бемориро шояд дошта бошем, яъне пурхӯриро аз худ дур карда наметавонем. Ва пеш аз он ки мо аз духтурхола дар ин бора маълумот гирем, бачаҳои азиз, ман аз шумо пурсидан мехостам ки шумо пурхӯрӣ гуфта чиро мефаҳмед, яъне пурхӯрӣ чист ба фикри шумо? Ба фикри ман пурхӯрӣ ин аз миёд зиёд хӯрдани хурд мебошад. Ҳар як чиз меои худро дорад. Аз он ҷура хӯрдани ғизо нест. Агар мо онро вайрон кунем, метавонем ба ҷои фоида аз хурд зарар гирем. офарин. хуб, шумо чӣ гуфта метавонед? Пурхӯрӣ аз гуруснагист. Ман як нафареро медонам ки вақт хо гурусна бошад, кам мехоҳад ягон чизро хӯрда истад. яъне сер намешавад, ҳа? Мехоҳад ки ягон чиз давнаш ҷумида истад, ҳа? Ман ҳам одамеро медонам ки доим даҳонаш ҷумида меистад. Вақте бинад ки шикамаш сер шуд, дигар меъдааш хӯрданиро қабул карда наметавонад, бо модар ӯро дар киссааш мегирад. Модараш доим ӯро ба ин кораш ҷанг мекунад, вале вай ислом намешавад. хуб, фаҳмо, ташаккур. шумо? Ба фикри ман бошад пурхӯрӣ як беморӣ аст. Ба мо муоббимон мегуфтад ки кадоми бисёр бухӯрад вале серкунишро намефаҳмад. Бинобар вай худ чо кабида наметавониста. бале, пурхӯрӣ ин худ ба мисли беморӣ аст ки аз он раҳоӣ ёфтан хеле душвор аст. хуб, Ёсинҷон, шумо чӣ мегӯед? Ба мо мураббиямон як афсона нақл карда буд дар бораи писараке ки хӯрданро дӯст медошт ва бисёртар кулчақанду шоколад мехӯрд ва оқибат бемор шуд. хуб, ташаккури зиёд бачаҳо. Ман фикри ҳамаи шуморо фаҳмидам ва пас аз гӯш кардани суханҳои шумо ба хулоса омадам ки шумо аллакай дар ин бора маълумот доред, яъне медонед ки пурхӯрӣ чист ва фикри ҳамаи шумо то ба андозае дуруст аст. Пурхӯрӣ сабабҳои гуногун дорад ва яке аз ин сабабҳо ин чашмгуруснагӣ ва ё идора карда натавонистани нафси худ мебошад. Ва тамошобинони азиз, фикр мекунам аллакай чандин нафари шумо ба як нафар
дида истодаед ки ана ин барнома дар бораи ту аст ва фикр мекунам ки маҳз дар бораи пурхӯрҳое ки моро тамошо карда истоданд барномаи имрӯзаи мо хоҳад буд ва ман бовар дорам ки барномаи мо барои шумо ҳатман кӯмак хоҳад кард. хуб биед сюжеи нахустини барномаро тамошо мекунем ва мебинем ки духтур хола ба мо чӣ гуфтаниҳо доранд. яке аз сабабҳои пурхӯрӣ ин иду ҷашнҳо мебошанд. бисёр вақт ҳангоми ба меҳмонӣ рафтан дар рӯи миз ҳар гуна хӯроку хӯришу шириниҳои гуногун гузошта мешаванд ва табиист ки дар ин вақт мо хӯрокро аз меъёр зиёд истеъмол мекунем, зеро аз ҳамаи он нозук неъмат даст кашидан душвор аст ва бо дидани мизе ки дар он хӯрокҳои бомазза гузошта шудаанд бисёриҳо ҳисси меъёрро гум мекунанду мехоҳанд таъми тамоми хӯрданиҳоро бисанҷанд ва ин боиси он мегардад ки хӯрок ба меъда аз меъёр зиёд ворид гардад. сабаби дигари пурхӯрӣ ин стресс мебошад. одамоне ки асабонияти шадиди доимӣ доранд кӯшиш мекунанд ин ҳолати худро бо хӯрдани ҳар гуна ширинӣ, хӯриш ё хӯрокҳои болаззат рафт намоянд, зеро хӯрданиҳои болаззат муваққатан ба мо ҳисси тасаллӣ ва оромӣ мебахшанд. сабаби дигари серхӯрӣ ғизохӯрии номунтазам ва парҳезии шадид мебошад. агар шумо наҳорӣ намекунед ва ба ҷои хӯроки нисфи рӯзӣ қаҳва ё қандӣ намехӯред, табиист ки бегоҳ дар шумо иштиҳои гургона барои хӯрдани хӯрок бедор мешавад ва вақте шумо хеле зуд хӯрок мехӯред, мағзи сар барои фиристодани сигнали сершавӣ вақт намеёбад ва ин боиси он мегардад ки шумо ҳисси сер шуданатонро танҳо он вақт мефаҳмед ки аллакай дер шудаасту хӯрокро аз меъёр зиёд истеъмол намудаед. бачаҳо анакнун фаҳмидед ки сабабҳои пурхӯрӣ чиҳоянд, яъне чӣ сабаби пурхӯрӣ шуда метавонад? вақте ки ман шоколад мехӯрам хеле ором мешавам, ану афсӯс шоколад зуд тамом мешавад. ман боз маҷбур мешавам ба додарчаам бозӣ мекунам. офарин. хуб, шумо чӣ мегӯед Нӯшин? من باشم وقت سحر در خونه از خودم نهاری سرکشی میکنم. در بخچه شوله رو بسیار میخورم. زیر باید کاسه سیر نمیشوم ولی بعد اشکمم در میکند. фикр мекунам аксарияти мо бо чунин ҳолат яъне рӯбарӯ шудаем ки аз хӯрок серӣ нест, яъне сер намешавем, вале пас он шикамамон бад дард медарояд, нафаскашӣ душвор мешавад. ман бошам вақте меҳмонӣ меравам ва қулчақандаи зиёд теро мебинам, аз оно даст кашидан наметавонам. хуб, ташаккур. шумо? модари ман ҳам пеш аз ин меҳмонӣ мерафта ба ман мегуфта ки чашм гуснак накунӣ, вале вақте ба ҷои давлат шуда меравем он ҳар гуна ширинии хуб кавода дароз мекунад. ман мегуфта наметавонам. фаҳмо. و من هم هنگامی در مهمانی بودنم شیرینی‌های زیاد را پیشنهاد میکند، اما من کوشش میکنم که آنها را بسیار نخورم، زیرا مادرم میگوید که اگر ما تارت و قولچقند و بسیار خوریم و بیماری فربه‌شوی گرفتار میشویم. хуб бачаҳо, ман суханони ҳамаи шуморо гӯш кардам ва аз ин ҷо маълум мешавад ки шумо дӯстдори ҳама он хӯрданиҳое будаед ки ба организми мо чандон фоида надоранд ва фикр мекунам баъд аз ин барнома рафтори худро ҳатман дигар мекунед, зеро чӣ тавре ки духтурон мегӯянд хӯрдани аз меъёр зиёди ширинӣ ба организми мо, яъне махсусан торт ва ҳамон кулчақанду шоколадҳое ки шумо истеъмол мекунед ба организми мо зарар доранд ва биёед дар ин бора аз духтурхола маълумот мегирем. додаракону хоҳаракони азиз, кани ман ба шумо як савол дорам. магар модарони шумо ҳам пеш аз ба меҳмонӣ рафтан ба шумо таъкид мекунанд ки чашмгуруснагӣ кардан дар кор нест ва аз дастархон шоколаду шириниҳоро гирифтан мумкин нест? бале, фикр мекунам ҷавоби ҳамаи шумо ҳамин гуна аст ва ман медонам ки шумо гоҳ ногоҳ аз гуфтаҳои модаратон саркашӣ мекунед ва бояд гӯям ки оқибати зиёд хӯрдани ширинӣ хуб нест. аз ин рӯ биёед сюжеи навбатии барномаро тамошо мекунем ва аз ин одати бад даст мекашем.
яке аз оқибатҳои ҷиддии пурхӯрӣ ин пайдо шудани вазни зиёдатӣ мебошад. Фарбеҳӣ бошад мушкилоти ҷиддӣ аст баҳри саломатӣ. Вазни зиёдатӣ ба кори системаи такяву ҳаракат фишори ҷиддӣ эҷод мекунад ва ба бемориҳои буғумустумура оварда мерасонад. Одамони фарбеҳ бештар ба бемориҳои дилу раг, носозии системаи эндокринӣ, вайроншавии мубодилаи липидҳо, диабети қанд ва гипертония гирифтор мешаванд. равоншиносон қайд мекунанд, ки вазни зиёдатӣ сатҳи худбоварии инсонро низ паст мекунад. Нафаре, ки вазни зиёд дорад, доим дар хусуси намуди зоҳирии худ фикр мекунад ва ин метавонад боиси невроз ва ҳатто депрессия гардад. Инчунин ғизохӯрии зиёд ба ҷигар ва ғадуди зери меъда зарар мерасонад ва фаъолияти онҳоро номукаммал месозад. ҳангоми аз меъёр зиёд хӯрдан кори ин узвҳо вайрон мегардад ва ҳатто дар рӯзҳое ки шумо аз рӯи меъёр хӯрок мехӯред, ин узвҳо вазифаи худро ба таври муқаррарӣ иҷро кардан наметавонанд. фикр мекунам аллакай шумо камбудиҳои худро фаҳмидед ва фаҳмидед ки чӣ гуна хатогиҳоро, яъне ба кадом хатогиҳо роҳ медодед. Аз ин рӯ бовар дорам ки пас аз тамошои ин барнома шумо ҳатман аз ин ҳудат даст мекашед ва хӯрдани шириниҳоро камтар мекунед. Бовар дорам ки ба ҷои шоколад ва намон торту хандинаҳои болаззат, онҳо албатта болаззат ҳастанд, вале фикр мекунам ки меваю сабзавотҳо, хусусан меваҳои ширину тару тоза лаззаттар ва фоидаовартаранд. Ва бачаҳо, ман инҷо ба шумо як саволи дигар доштам. вақте ки шумо аз меъёр зиёд хӯрок мехӯред, яъне бисёртар хӯрокро истеъмол мекунед, худро чӣ гуна ҳис мекунед? ман хӯрдани ошро дӯст медорам. вай модарам мегӯяд ки дар шаб онро бисёр нахӯрам. баъзан ман гапи модарам гӯш намекунам. ба тамоми шаб шикарам дарк мекунад. фаҳмо, агар гапи модарро ки нагирифтед, ҳамахел шикоматон дард мекунад ва фикр мекунам ин мушкилии танҳо худи шумо нест, балки калонсолон худ низ ҳамин мушкилиро доранд, зеро нафси худро нигоҳ надошта хӯрокро зиёд истеъмол мекунанд, хусусан хӯрокҳои сахтро, ва пас он шаби дароз меъдаашон дард мекунад. кани нӯшин, шумо чӣ мегӯед? дар рӯзҳои зодузи хонаводаамон ман кӯшиш мекунам ки пораи калонтаи тоҷо соҳиб шавам. барои зудтар хӯрдани он ман тоҷо бо нӯшокӣ газдок мехӯрам. бовар кунед, то чанд соат нафас кашидам душвор мешавад. хуб, ин ҳолат бо бисёриҳо шинос аст ва фикр мекунам ки шумо пас аз як маротиба, ду маротиба ҳамин амалро такрор кардан ҳолати худро фаҳмида дигар намекунед, ҳа? зеро чӣ дар кор нафаскашиятон душвор мешавад. ҳамон оби газнок худаш нафаскашии шахсро душвор мекунад. шиками одам дам мешавад. ман бошам хӯроки карчикабиронро дӯст медорам, аммо вақте ӯро бисёр бихӯрам зардажӯш мешавам. дар чунин ҳолат модарам ба ман сабзӣ медиҳад. офарин. баъд соз мешавед, а? ман бошад тарбуз ба харбуза дӯст медорам. агар дар пешам як тарбуза бимонад, ман ба осонӣ онро мехӯрам, вале ман аз ҷоям ҷумида наметавонам. агар росташро гӯям, ман худам ҳам ҳангоми истеъмоли чӣ ангур ва ё чӣ тарбуз ан ҳамин гуна ҳастам. худдорӣ карда наметавонам, онро зуд истеъмол мекунам. пас он ҳолатат бад мешавад. чӣ тавре ки нӯшин гуфтанд, нафаскашӣ душвор мешавад. барои ҳамин ҳар як чизро бо меъёраш истеъмол кардан дар кор. ёсинҷон? ҳар боре дар хонамон ягон ҷашн мешаванд, ҳатман шикамдард мешавам, зеро ҳар гуна ғизоҳоро омехта карда мехӯрам. модарам дору метиҳад ва зуд сиҳат меёбам. хуб, ёсинҷон дуруст қайд кардед ва аксарияти хурдсолон ва баъзе калонсолон низ ана ҳамин гуна хислат доранд, ки пас аз иду маъракаҳо яъне шикам дард мешаванд ва ё ки заҳролудшавии бадан чӣ тавре ки мегӯянд отравления мешаванд ва пас он тавассути дору ва сӯзандоруҳо муолиҷа меёбанд. ва фикр мекунам ки сари вақт
яъне бо меъёр истеъмол намудани ғизо ва аз ҳад зиёд истеъмол накардани он низ ин як ҳунар аст ва эҳтиёт ними ҳаёт. Мо бояд ҳамеша эҳтиёт кунем ва ҳар он чизеро ки шумо гуфтед дар ҳақиқат ҳам нишонаҳои аз меъёр зиёд истеъмол кардани ғизо мебошад. Хоҳ хӯрок, хоҳ ширинӣ ё хӯриш ва ё ҳатто нӯшокиҳои газнок низ аз меъёр истеъмол кунем, кори меъдаи рӯда вайрон мешавад ва дар натиҷа нафасгирӣ, вазнин, дарди меъда, зардаҷӯш, бехобӣ ва дилбеҳозурӣ пайдо шудан мегирад. Барои бартараф кардани ин аломатҳо дороҳои махсусе ҳастанд, ки вақте мо онҳоро истеъмол кардем, ин нишонаҳо бартараф мешаванд. Аммо бояд гуфт, ки мо бояд кӯшиш кунем, ки такрор ба такрор ин доруҳоро истеъмол накунем, зеро истеъмоли барзиёди доруҳо ва пайдарҳами он ба организми мо зарар дорад ва агар ба як узви мо фоида расонад, ба узви дигар ҳатман зарар мерасонад. Ва ҳоло бошад биёед дар бораи оқибатҳои пурхӯрӣ ба худ маълумот мегирем ва фикр мекунам, ки ҳама он нафароне, ки моро дар он ҷо тамошо карда истодаанд, интизори яъне сюжаи барномаи мо ҳастанд ва мехоҳанд дар бораи пурхӯрӣ маълумоташонро бештар гардонанд. Додаракону хоҳаракони азиз, падарону модарони гиромӣ, биёед якҷоя тамошо мекунем ва маълумотамонро бештар мегардонем. риоя накардани истеъмоли ғизо ба ҳолати меъда таъсири манфӣ мерасонад. Азбаски меъда узви эластикӣ аст ва он аз вазни зиёд дароз мешавад. Бинобар ин ҳам ҳар дафъае ки аз меъёр зиёд хӯрок мехӯред, он ёзиш меёбад. ҳаҷми табиии меъда тақрибан 500 миллилитрро ташкил медиҳад, аммо дар одамоне ки майли аз меъёр зиёд хӯрок хӯрданро доранд, он метавонад то 4 литр зиёд шавад. бояд таъкид намуд, ки ин оризаҳо танҳо он вақт ба вуҷуд меоянд, ки агар шумо пурхӯриро шиори доимии худ қарор диҳед. Вале агар шумо тасодуфан аз ҳад зиёд хӯрок хӯрдеду эҳсоси нороҳатӣ ҳис мекунед, пас ин ҳолатро метавонед ислоҳ намоед ва он муваққатист. Якчанд усулҳое мавҷуданд, ки метавонанд барои зудтар ҳал шудани хӯроки зиёдатӣ дар меъда кӯмак кунанд. Яке аз онҳо ин сайругашт дар ҳавои тоза мебошад. махсусан агар бегоҳ баъд аз хӯроки шом каме дар берун гардиш кунед, шаб бо роҳат хоб меравед. тасдиқ шудааст, ки агар инсон тӯли чанд моҳ ба дигар намуди ғизо дастрасӣ надошта бошаду танҳо обу нон бихӯрад, зинда монда метавонад. зеро дар таркиби ор тақрибан тамоми маҷмӯи ғизоҳое мавҷуданд, ки бадани мо ба онҳо ниёз дорад. вале аз ор ба ғайр аз нон боз маҳсулотҳое омода мешаванд, ки ба организми мо на танҳо фоида надоранд, инчунин зиён низ мерасонанд. қанодон аз маводҳое истифода мекунанд, ки ҷиҳатҳои фоидабахшашон ниҳоят каманд. масалан маргарин, ки дар ҳама маҳсулотҳои қанодӣ дида мешавад, ба организми мо зарари калон дорад. таркиби маргарин омехтаи эмулсияи равғанҳо ва равғанҳои тағйирёфтаро дар бар мегирад, ки хусусияти канцерогенӣ дорад. шакар низ дар таркиби ҳама қандинаҳо дида мешавад ва он ба баланд шудани сатҳи глюкоза дар хун мусоидат мекунад. аз он ҷумла истеъмоли доимии маҳсулотҳои хамирӣ ба зиёд шудани вазн сабаб мегардад. аз ин рӯ табибон зиёд хӯрдани маҳсулотҳои қанодиро тавсия намедиҳанд. бачаҳо, ана акнун фаҳмидед, ки пурхӯрӣ ба организми мо чӣ зарар доштааст? фикр мекунам, ки шумо низ тамошобинони азиз пас аз тамошои ин сюжа оқибатҳои пурхӯриро ки фаҳмидед, дигар пурхӯрӣ намекунед ва ҳама хӯрокро, чӣ хӯрок, чӣ нӯшокӣ, чӣ шириниро бо меъёри худаш истеъмол менамоед. ва шумо чӣ фаҳмидед? акнун ман фаҳмидам барои чӣ модарам ба ман мегӯяд, ки кам кам ва тез тез хӯр. маълум мешавад зиёд хӯрдан меъдаро калон мекунад. бале, дар ҳақиқат ҳам мо якчанд рӯз агар аҳамият дода бошед, пай ҳам ки хӯрокро зиёдтар истеъмол кунем, пас аз чанд рӯз аллакай ҳамин одат мешавад, пурхӯр мешавем. барои ҳамин бояд кам кам вале тез тез хӯрем, то ин ки зудтар витаминҳои ҳар хеларо ба организми худ ворид намоем. анакнун биёед мефаҳмем, ки нӯшин чӣ мегӯянд. модар ман дорим мегӯяд, ки хӯрок шомро баъд вақт хӯрам. ман аввал гуфтаони он касро яд мекардам. акнун кӯшиш мекунам, ки 2 соат пеш аз хоб хӯрок хӯрам. офарин, 3 соат пеш ҳам хӯред, ҳеҷ гап нест. баръакс хобатон нағз мебарад. хуб довуд, ман акнун фаҳмидам, ки барои чия дӯсти ман доим хурд намехӯрад.
یعنی از بیسخوری معده او کلان شده است و او دیگر سرشاورش رو نمیفهمد. بله آفرین. عبدالله من هم فهمیدم که پرخوری عاقبت‌های ناخوب داشته است. اگر ما خواهیم که دار سالی مانیم، در مکتب و در باغچه علاقه‌مون باشیم، باید از گفتگی مداومون و مربیانمون سرکش نکنیم. بله درست میگید. یاسین جان من باشم فهمیدم که برای که خوراک نقص حل شود باید کمی سیر و گشت کنیم. آنگاه ما دائم سالم میمونیم. بله شما درست قید کردید. زیرا برای سالم ماندن ما باید پیوسته غذای سالم رو استعمال نماییم و ارگانیسم خود رو از ویتامین ها بویگردانیم و ویتامین ها البته بینندگان عزیز در ترکیب میوه و سبزیجات ها می باشند و این زمان ما می خواهیم شما رو با یک ویتامین انیقترش با یک سبزیجات شناس نماییم که در ترکیب خود ویتامین های زیاد رو محفوظ می دارد. اگر من نام آن رو گویم شاید شما باور نکنید که انا همین سبزیجات همین گونه فایده آور است. خوب گوش کنید. این سبزیجات باشد ترب است و اگر باور نداشته باشید پس بیاید به سخنان دکتر خلا یک جای گوش میدهیم و همه یک جای شاهد آن میشویم که چگونه ترب فایده آور است. ترب یک انبار واقعی ماده‌های مفید است. آن دارای ویتامین‌های B، ویتامین A، کسلت نیکوتین و اینچنین مقدار زیادی کالی، کلسیم، نتری، آهن، فسفر، ماده‌های خاکستری، نخ و روغن‌ها می باشد. طرفداران غذای سالم بر آن عقیده‌اند که ترب را در شکل تر و تازه‌اش استعمال کردن بهتر است. بنابراین هم غذاشناسان توصیه می‌دهند که آن را همراه خوراک همچون خورش استعمال نمودن مفیدتر است. از سبب آنکه ترب از ویتامین A خیلی بای است، آن را به آدمانی توصیه می‌دهند که مشکلات بینایی دارند. غیر از این ویتامین مذکور به حالت سیستم مرکزی عصب تاثیر خیلی مثبت می‌رساند. چون در ترکیب ترب ویتامین P زیاد است، فعالیت همه عضوهای مهم را به طور نظررس بهتر می‌کند. ویتامین‌های گروه B که در ترکیب ترب به مقدار زیاد موجودند و برقرارسازی ثمره بخش بافته‌های بدن انسان و افزایش آنها مساعدت می‌نمایند و اینچنین به سلامتی پوست تأثیری خیلی مفید می‌رسانند. برای بهتر نمودن خصوصیت‌های شفابخش ترب خوبتر است آن را با عسل آمیخته کرده استعمال نماییم. این ترکیب برای تبابت سیرایت‌های ویروسی رسپیراتوری، برانکیت و تنزلیت استفاده می‌شود. افشوره ترب را با نمک همراه کرده در شکل کمپرس بر ضد ترباد استفاده میبرند. با آدمانی که اشتهایشان گم شده است توصیه داده می شود که همراه خوراک ترب را چون خورش استفاده برند، زیرا آن به تشکل فرمنت های هاضمه مساعدت می کند. غیر از این در ترکیب آن نخ موجود است که برای کار معتدل معده و روده مساعدت می کند. اینچنین ترب قابلیت از بدن خارج کردن خلسترین را دارد که این پیشگیری خوب اتروسکلروز می باشد. همزمان به نفرانی که فشار بلند دارند و آنهایی که گرفتار بیماری‌های دل و رگ‌ها هستند استعمال منتظم ترب توصیه داده می شود. بچه ها انا اکنون فهمیدید که ترب چی خیلی فایده کلان داشته است؟ آفرین. فکر میکنم نفرانی که از استعمال ترب سرکشی میکردند دیگر این کار رو تکرار نمیکنند و ترب رو خیلی خوب استعمال مینمایند، زیرا ترب خیلی سبزیجاتی فایده آور است و باید گویم که ترب رو در شکل‌های گوناگون استعمال کردن ممکن است و از همه شکل معمول ترینش این خورش می باشد که از ترب خورش‌های زیاد را آماده میکنند. خب تماشاچیان عزیز، باور دارم که برنامه امروزه ما برای شما پسند آمد و همه اون معلومات‌هایی رو که درباره پرخوری گرفتید با دوستان خود نقل میکنید، زیرا اگر ما تنها خود معلومات داشته باشیم میتوانیم خودمون سالم باشیم، ولی اگر این معلومات رو به دیگران نیز نقل کنیم پس میتوانیم یک جامعه رو سالم نگاه داریم. و تا برنامه من بعد کوشش میکنیم تا برای شما بهترین معلومات ها رو
пайдо намоем ва пешкашатон гардонем. Инчунин гуфтам мехостам ки дустураконе ки имрӯз ёрдамчиҳои ман буданд тарбиятгирандагони фаъоли кӯдакистони рақами 121 ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе буданд ва то барномаҳои навбати мо бо шумо хайру хуш мекунем. То дидори навбати худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед, зеро мо ҳамаи шуморо дӯст медорем. Хайр!